салом, як хабар. калонтарин масҷиди тоҷикистон санаи 8 июн ифтитоҳ мешавад. Ин масҷид, ки бо маблағгузории давлати Қатар бунёд гардидааст, бо иштироки сарони давлати Қатар ва Тоҷикистон боз хоҳад шуд. Қаблан бо сабабҳои гуногун ба хусус пандемияи COVID-19 мавриди истифода қарор додани ин масҷид борҳо ба таъхир меафтод. Аз Кумитаи дин, танзими анъана ва ҷашну маросим ба Азия Плюс хабар доданд, ки дар оғози моҳи июн сарвари давлати Қатар ба Тоҷикистон бо сафари расмӣ ташриф меорад ва интизор аст, ки якҷо бо президенти Тоҷикистон масҷиди калонтарин дар маркази Душанберо ба истифода диҳанд. Сухангӯи президенти Тоҷикистон низ ташрифи ҳайати олии давлати Қатарро тасдиқ кард, аммо дар бораи кушодашавии масҷиди калонтарин маълумоти дақиқ надод. ин масҷид, ки бо харҷи беш аз $100 миллион бунёд мегардад, метавонад дар як замон то 100 000 нафар намозгузоронро қабул карда бошад. хабару маълумоти бештарро дар телеграм канали мо мутолиа кунед.